салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ҳозир велвет бамбук омадагиай мхед войка. Агар дар хотир дошта бошед, ман халатоша шумода нишон дода будам. Ози бошад мхед войка шумадай. Размеро чӣ хелай? Аз 46 то 52 размер дора. Донада чанд сумай? Донада 250 сомон будай. Марҳамат. Касоне ки дар корашона нависед, доставка дорем. Баъд вай дӯстони азиз, ҳозир ман нишон метавам бо чӣ ранго дора. На марҳамат. Вайш кирташ остин дора? Киртаи остин калта будай кирташу, ай болош боша. Инам хеле ваяй. Кастумча. Ина дӯстони азиз, инами намудо. Ду ранг доранд. Двойка. Ҳозир киртошам аста, и двойкашай. Киртошам шумода нишон метиҳам. Марҳамат, агар кирташам дар кор бошад, гап занед. Ина материалш велвет бамбукай. Қавсак. На рангошуда диде? Чиқа хушрӯкан. Дӯстони азиз, ана ин намудош боша аз ҳами велвет бамбука ва ёш киртоҳош капишон доранд. Киртоҳошон чанд расветка доранд? 4 ранг ҳастай. ҳозир рангоша бо ман нишон метиҳам. Капишондор. Марҳамат. Размеро чӣ хеланд? Аз 46 то 52 размер астай. Нархаш чӣ? 250. Ина марҳамат. Каседа дар кор бошад, нависед, мо доставка дорем. Бинед, баиш хушрӯ. Аз наздик материалшон нишон метиҳам. Велвет бамбук мхе мулоимакай.